риёсати Росселхознадзори Ҷумҳурии Бошкордистон хабар дод, ки кормандонаш аз 9 то 15 июл дар фурудгоҳи Уфа аз мусофироне, ки аз Тоҷикистону Озербойҷон меомаданд, даҳҳо кило маҳсулоти хӯроквории мамнӯъро мусодира карданд. Росселхознадзор гуфт, мусофирон ин маҳсулотро бидуни асноди фитосанитарӣ мехостанд ба Русия ворид кунанд. аз 12 мусофир дар маҷмӯъ 42.3 кило маҳсулот аз ҷумла асал, қурут, равған мусодира шуда, Росселхознадзор гуфт, ки ин ҳама маҳсулотро бо мақсади ба қаламрави Бошкордистон рона додани бемориҳои сироятӣ нобуд хоҳанд кард. дар аксҳои нашршудаи Росселхознадзори Бошкордистон дида мешавад, ки мусофирон бештар аз ама қурут мусодира карданд, вале дар байни маҳсулоти мусодирашуда ҳатто як ҷороби хонарӯбӣ ҳам дида мешавад. Росселхознадзор чанд сол боз аз хориҷ ба Русия овардани бисёре аз навъҳои маҳсулоти ғизоӣ ва растаниро маҳдуд кардааст. ин маҳдудиятҳо баъди хуруҷи коронавирус бештар карда шуд. ин идора қаблан дар бораи мусодираи даҳҳо кило маҳсулоти ғизоӣ, асосан қурут, асал, аз бағоҷи мусофирон дар фурудгоҳҳои Омск, Волгоград ва Саратов низ хабар дода буд. аксари ин мусофирон аз Тоҷикистон меомаданд.